дар деҳоти ворух саҳмгузорӣ дар ободии диёрро рисолати шаҳрвандӣ ва ифтихори ватандорӣ медонанд. Бо азму иродаи қавӣ ва эҳсоси масъулият сокинони маҳаллаи Сари Дашт мавзеи сайёҳиву истироҳатии Бедикаҷро ободу зебо менамоянд. Бо бунёди иншоот ва амалӣ шудани иқдомҳои созанда дар ин мавзеъ барои истироҳати сайёҳони дохилу хориҷ шароити муносиб фароҳам оварда мешавад. ин мавзеъ Беди Каҷ воқеъ дар ҷамоати деҳоти Ворух бо мақсади рушди соҳаи сайёҳӣ дар ин ҷо инфраструктури муҳим бунёд мегардад. масъулин мегӯянд, ки аллакай мавсими сайёҳӣ сар шудааст ва аз дохил ва хориҷи кишвар аллакай сайёҳон омада дар ин мавзеъ истироҳату фароғат мекунанд. табиати нотакрори ин диёр ба рушди соҳаи сайёҳӣ мусоидат мекунад. бо ҳамин мақсад сокинони деҳоти Ворух дар ин мавзеъ бунёди иншоотро ба нақша гирифта давра ба давра амалӣ менамоянд. деҳоти Ворухи шаҳри Исфара дар замони собистиқлолӣ ободу зебо гардида бо бунёди иншооти таъйиноташ гуногун шароити муносиби кору зиндагӣ ба мардум фароҳам оварда шуд. бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати мамлакат мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд имрӯз дар деҳоти Ворух корҳои созандагӣ ва ободонӣ дар иншооти ҷашнӣ тибқи нақша пеш меравад. аз 130 иншооти ба нақша гирифташуда 100 иншоот ба истифода дода шудааст. имрӯз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо фарогирии лоиҳаи бунёди миллӣ касса ҳазор дар ҷамоати деҳоти Ворух иншооти як толори варзишӣ, бунгоҳи тиббӣ дар маҳаллаи навбунёди Бейдак, толори варзишӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 50 ҷамоати деҳоти Ворух идома дорад ва инчунин таъмиру азнавсозии кӯдакистони ҷамоати деҳоти Ворух пурра ба анҷом расидааст ва рӯзҳои наздик ба истифода дода мешавад. дар деҳоти Ворух бо саҳми соҳибкорон шахсони саховатманд ва сокинон иншооти зиёд бунёд гардида мардуми ин диёр 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои арзанда истиқбол мегиранд. бунёди майдончаҳои варзишӣ барои ҷалби бештари наврасону ҷавонон ба варзиш ва солимгардонӣ, марказу бунгоҳҳои саломатӣ барои ҳифзи солимии ҷомеа ва дигар инфраструктури муҳим аз тадбирҳои созандагиву ободонӣ дар деҳоти Ворух аст. як анъанаи хос, ки дар деҳоти Ворух ба чашм мерасад, ин таъмири муассисаҳои таълимӣ аз ҷониби хатмкардагони мактабҳо буда, ин тадбири муҳим дар самти беҳтар шудани шароити таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимӣ мусоидат мекунад. ҳамсинфони азизи ман ҳам, ки соли 1985 ҳамин таълимгоҳи бонуфузро хат карданд, як иқтидоми некеро пеш гирифтанд. онҳо барои 40-солагии хатми мактаби худ бо маслиҳат барои ҳамин ободии таълимгоҳ 12,8 сомонӣ ҳиссаи арзандии худро гузоштанд. албатта ин иқдоми нек миёни дигар соҳибкорону хаткунандагони ҳамин мактаб низ пешрафта истодааст, ки албатта барои пешравии мактаб аст. мардуми деҳоти Ворух таваҷҷӯҳ ва ғамкориҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳамеша эҳсос мекунанд ва дар пайравӣ ба ташаббусҳои созандаи роҳбарияти олии давлату ҳукумат дар ободии диёри худ саҳм мегузоранд. ҳамин буд, ки давоми 2 соли охир роҳҳои мошингард ва кӯчаҳои деҳот мунфарш гардида бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт таъмин гардид. ногуфта намонад, ки дар ин радиф соҳибкорони муваффақ аҳолии ҷамоати деҳоти Ворух дар корҳои хайру савоб саҳми арзанда доранд ва пештар низ қайд карда будем, имрӯз тамоми роҳ, кӯча, тангкӯча ҳама ҷо мунфарш аст, бетонпӯш аст. дар маҳаллаи масҷиди боло аз тарафи соҳибкорон 250 метр латоқ шуда болои он панҷарапӯш карда шуд. инчунин дар маҳаллаи майдон ҳавзи оби нӯшокӣ бо сохтмони иншоотҳои хизматрасонӣ ба ҳамин маҳалла сохта шудааст ва идома дорад. дар маҳаллаи қалача аз тарафи соҳибкор таъмири нонвойхона ва як боз барои таъмини мардум бо ҳамин хӯрокҳои миллии босифат, аз он ҷумла самбуса, нон ва дигар маҳсулоти нонӣ таъмир аз навсозӣ шуд ва мардум аз он баҳра бурда истоданд.
ин ҳама корҳои ободонию бунёдкорӣ ки бо азму талош ва иқдоми наҷиби мардуми созандаву ватандӯст амалӣ мешавад, поёни кор набуда, нақшаҳои нав таҳризӣ ва барои амалӣ шудани он соҳибкорону сокинон саҳм мегузоранд, зеро ободии ватан аз хонаву маҳал ва зодгоҳ оғоз мешавад ва ин рисолату масъулияти баланди шаҳрвандӣ ва ватандорӣ маънидод мегардад.